маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии тоҷикистон дар нашри навбатии барномаи телевизионии ахбори вазорати корҳои дохилӣ бархе тафсилоти дуздидани кӯдаки навзод аз таваллудхонаи ноҳияи абдураҳмони ҷомиро нашр кард. дар робита ба ин ҳолати дуздии кӯдак нисбат ба сокини ҳамин ноҳия Шарипова Оиша соли таваллудаш 1979 бар асоси моддаи 130 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон бо иттиҳоми одамрабоӣ парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. Подполковник Офоқи Қодириён, сухангӯи милитсияи вилояти Хатлон, дар гузоришаш гуфт Оиша Шарипова шаби 23 сентябри соли 2022 тавассути тиреза вориди ҳуҷраи тифлони навзоди таваллудхонаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ шуда, тифлеро ки як сокини ҳамин ноҳия рӯзи 21 сентябр ба дунё оварда буд, рабудааст. дар вақти тафтиш маълум шудааст ки Оиша Шарипова ҳамагӣ як фарзанд дошта, дигар фарзанддор нашудааст ва ба ин далел шавҳараш аз ӯ мехостааст ки ҷудо шавад. ин зани 43 сола ба ҳамин далел худро чанд моҳ ҳомила вонамуд карда, баъди дуздидани тифл аз таваллудхона ба ҳама хешу табор ва ҳамин тавр ба шавҳараш ки дар Русия дар муҳоҷирати корӣ қарор дошт хушхабар расондааст ки гӯё ин кӯдакро худаш таваллуд кардааст. худи Оиша Шарипова дар ин гузориш дар шарҳи сабаби даст ба ин кор заданаш гуфт: моҳи январ буд, мардакам ба Русия мерафт, гуфт агар фарзанддор нашавӣ ман бо ту дигар зиндагӣ намекунам. баъди рафтани вай ман гуфтам ки ҳомилаам, дар шикамам ҳарчи баста мегаштам. ҳамон рӯз омадам ки дар беморхона он қадар одам нест ва ба чунин кор даст задам. ба ин зан акнун бар асоси қисми дуюми моддаи 130 барои дуздии кӯдак ҳамчун ҷазо аз 8 то 12 соли зиндон таҳдид мекунад. тифли шоми 23 сентябр аз таваллудхонаи ноҳияи Ҷомӣ дуздида шударо баъди як ҳафтаи ҷустуҷӯ билохира рӯзи ҷумъа 30 сентябр пайдо карданд. волидони кӯдак сокинони деҳаи Гулистони ҷамоати деҳоти дӯстии ноҳия буда, ин нахустин тифли онҳо аст. падари кӯдак дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дошт. модари кӯдак ки зоимони сахтеро пушти сар карда буд, дар шӯъбаи реаниматсия қарор дошт ва ҳодиса ҳам замоне рух додааст ки модари кӯдакро баъд аз ҷарроҳӣ ба шӯъбаи эҳёи таваллудхона интиқол доданд. дуздидани тифли навзод дар Тоҷикистон ҳодисаи хеле камназир аст. моддаи 130 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ҷазо барои одамрабоӣ аз 8 то 12 соли зиндонро пешбинӣ мекунад.